Opel Astra G. Дарунаш чехолаш навай. Пеш электропакетай. Механика коробкаш, кондиционер дора. Пробегаш 50,000 ай, 505,000. 55,000 пробегше. Кам гаштагӣ бародару. Моторш чанд ай? 1.6. Моторш 1.6. 1.6 газ, бензин, газ, бензин, кондиционер. Кондиционерш кор мекунад. Газ чанд тан зада? 90 та 95 95 та мегазад. Документош як сола? 7 моҳ дига документ. 7 моҳ дига документ дорад. Номерои телефон 987 987 27 27 25 25 23 23. Бародаро занг мезанем ва бародаро Opel Astra H. Цветаш сиёҳ, балонош нав. Гирда багажаш тоб мехӯрам. Парковкаам дора. Чехол ҳама чиз 100%. Мошини тоза ака, мошинои навам. Дутай пеш электропакет. Механикаи бародаро. Режим спорт дора, парковка дора. Ана пробегаш 134,000 бародаро. Чанд сум мегӯяд ака? 60,000. Бо арзон мешава воқеан. Моторш чанд ака? 1.16. 1.16 моторш бародаро. Номерои телефоно чанд ака? 918 918 25 25 90 04 90 04. Газ бензин ака? Бензини Бензини холия бародаро. Ина занг мезанам ака хати бародаро Opel Kadett. Светш савзай, балонош навай, 25 23. Агар ису гафути ака, Чехол кашдага, мошин тоза бародаро. Хеле электропакет неста. Коробкаш механик, телевизор дора. Пробегаш 190,000. Механика бародаро. Солаш чанд ака? 97 сол. 97 сола. Газ бензин ай? Бензини холи. Бензини холи. Чанд сум шуда? Як сол тайровка дорад. Як сол тайровка дорад, 37,000. Документош ҳам як сол ай? О, документ ҳам як сол. Номери телефонша? Номери телефонаш 988 988 49 49 49 49 бо 29 бо 29. На бародаро. Занг мезанем бо арзонаш мекунем. Бо хатун дорем. Opel Vectra бародаро. Солаш 94. Балонош навай. Балонош. Простая электропакет нестай. Коробкаш механикай. Пробегаш 327 ҳазорай. Гӯш кун. Моторш чанд ака? 1.8 простой. Газ бензин ака? Газ бензин. Чанд та мегарда ака даҳ тақати? 85 90 та мегарда. Документҳои тонировкаш дар ҳуҷҷат. Я моҳ най документи мошин мондага, 8 моҳ тонировка бародар. Чанд сумш мегӯян ака? 20 ҳазор бо савдо мешавад. Номрои телефонтон авген ака? 988 40 91 91 бародаро. Занг занем бо савдо мешавад. Бародаро BMW. Сафед. Балонош нава. Акая минут. Мошин электропакетай. Ҳамаш электропакетай, механикай. Телевизор, диск. Пробегаш 149 ҳазор пробег дора. Ака моторш чанда? Моторш 2.8 6 цилиндра. Газ бензин ай? Чанд та мехарад? 20 литр да Душанбе мерафта. Чанд сумш мегӯен ака? 50 бо савдо мешавад. Номрои телефонтон чанд аст? 931 79 68 79. Бародаро занг мезанем. Бародаро бо Opel Astra G Caravan 4 та балони тачка задага. Солаш чанда? Солаш 2000. Свети кристал. Свети кристал. Дарунаш ақибаш. Тапеш электропакета. Пробегаш 196 ҳазор. Кондиционер кор мекунад. Коробкаш механик. Сюрприз. Моторш чанда ай? 1.6. Моторш 1.6. Свети кристал. Кристал. Газ бензин. Газ бензин кондиционер. Газ бензин кондиционерш кор мекунад. Чанд сум? 40 ҳазор бо арзон мешавад. Номрои телефон тазбу. 987 27 25 23. Бародаро занг мезанем, боз савдо мешавад. Бародаро Opel Hatchback. Цвети сиёҳ. Балонош нава. Солиш чанда ака? 97. Солиш 97. Губкават кардагиай. Ҳама 100%. Ҳозир дутай пеш электропакетай бародаро. Коробкаш механикай. Телевизор, антирадар ҳама. 217 000 пробег дора. Моторша бибин. Мотор чанда ака? 1616 заводской кондиционер. 1616 заводской кондиционер дора, кондиционер кор мекунад. Тонировкаш чанд мондаги ака? 8.5 моҳ. 8.5 моҳ. Документош қатъ ҳамаш. Ҳамаш 8.5 моҳ. Чанд сумш мегӯен ака? 35 мешидагиш. 4 баллонаш пачка бародаро. Дискои престиж ҳам дора. Чанд сум ака? 35 000 мешидагиш. 35 000 мешидагиш. Номрои телефон та бузор. 938 938 67 67 16 16 17 17. Ина бародаро занг мезанем бо арзон.